салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Имсол дар саросари кишвар 227 иншооти варзишӣ ба истифода дода шуд. хусусиятҳои зиёд кардани иншоотҳои варзишӣ дар чист? Якум, овурагардии ҷавонон кам мешавад. Дуюм, варзиш рушд меёбад ва сеюм, сафи варзишгарон зиёд мегардад. аз ҳама муҳимаш, ҷавонон аз авбошиву беҳудагардӣ дур шуда ба варзиш машғул мешаванду ба тарзи ҳаёти солимро меоваранд. дар кишвар варзишгарони асил зиёданд ва яке аз онҳо кӯдакони номвару парчамбардор Мунису Абубакр мебошанд. Муниси 9 сола то имрӯз 59 медали тилло ва бародараш Абубакри 8 сола 36 медали тилло ба ватан овардааст. Мунис то ҳоло шикаст нахӯрдааст. аваз Хоҷа Каримов, падари ин наврасон, ба хотири фарзандонаш ҳамаи дорояшро фурӯхт то ин ки онҳо рушд кунанд. ҳоло ин ду қаҳрамони навраси тоҷик ба мусобиқаи Осиё ва Аврупо ки баҳори соли 2022 ба нақша гирифта шудааст омодагӣ мебинанд. Инчунин Комроншоҳи Усопирён низ саҳми худро ба варзиш хеле назаррас гузоштааст. ӯ нахустин намояндаи Тоҷикистон аст ки дар таърихи ҷудои тоҷик қаҳрамони Осиё шуд. Комроншоҳ дар вазни то 90 килограмм ки дар он 25 варзишгар мубориза бурданд, барои ҷои аввал медали тилло ва мукофоти пулӣ гирифтааст. ӯ 3 пирӯзӣ бар шаҳрвандони Словакия, Русия ва Фаронса ба даст овардааст ва ба финал баромада буд. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷиу-ҷитсу миёни наврасону ҷавонон ки дар шаҳри Абу-Даби, Имороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуд, 6 медал, 1 тилло, 2 нуқра ва 3 биринҷӣ ба даст оварданд. ҷавонон бояд ба варзиш машғул шаванд, зеро ки саломатиашон мустаҳкам мешавад ва ҳам нон меёбанд ва ҳам нон. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед дӯстони азиз. хайр.